السلام علیکم به همه برادران تیک توک. ما چی گفتنی دارم برادر؟ ما در شهر چمن نایت تاجیکستان ما کینو برگزار میگرده. خیلی پیش ما گفتن که وقتی کینو برگزار نگشت و به هروی همه اون کینوی که برگزار نگشت و که کینو باید برگزار بگرده. یه رپی برای شما ایجاد کردن که گوش کنی تو خیشه و مردم ساری خصوص همه تو میدون کینو کی میبره. همه تو خیشه گوش کنیم. پیوستت و لایک فراموش نکنی. رفتیم. ба наздикӣ кино мешавад дар қишлоқи мо раҳмат касе ҳаст қатимо ба гуфташон беақле мо хай мебинӣ одамо кинои зӯраки мо мешада тоҷикоботи мо чизе гуфтан убодамо аҳамият наметемо сар кардем кинорамо занги тел дӯстимо замоне кино гуфтем кино ошиқӣ гуфтем барои пешравӣ гуфтем не ки хато гуфтем чанд касаи сари хосор мо кино гуфтем аи қишлоқ нагуфтем ду шиноса гуфтем ва дастгирӣ гуфтем чи да ҳами гапа гуфтем хай чизе гуфтему гуфтем не ки ободӣ гуфтем номи сайта да ютуб самиҷон таҷе филм гуфтем канал да дастгирӣ гуфтем ва раҳмат гуфтем хиди ба хид ба мо гуфтем фикр кардем гуфтем акаҷоно апаҷоно гап нестаи оқида шумо подписатса кунед дамо одамои шиноси мо аки хандидан дамо ки намеша кинои мо ба гуфташон беақле мо хай мебине одамо кинои зӯраки мо мешада тоҷикоботи мо чизе гуфтан уводамо аҳамият наметемо сар кардем кинорамо занги тел дӯсти мо мегау басини мо беақле самиҷон шумо гӯш ки ту басини мо апата шефидамо чизе кинем накунемо та мешакидамо намекунем та охи мо чақа наша сукадамо набудаи дӯсти мо балки будаи душмани мо бахилӣ мекунадамо чи бадиди даяи мо ба худо қасам дӯсти мо нести ту да шаҳри мо давай чақа нашадамо шидестаи кинои мо раҳмат касе ҳаст қати мо яъне да канали мо менависа камен дамо қатӣ тонем акамо мақсади мо ҳадафи мо и ҳама меҳнатои мо ки мекунем да иҷамо оқи да тоҷикобод мо ки бина одамои мо фасони қишлоқи мо яхеш нест да қишлоқи мо бина тоҷикоботи мо сабаб мешем яке мо хурсан ғарибои мо мешаванд ку айшоти мо яъне ай кинои мо кино накарда ҳоли мо и ҳарчи гуфтедамо иҷдат кунед дӯстои мо ку чи хелай кинои мо и клипи кардаи мо барои душманои мо ки зур будан кудамо ина ками кинои мо ба пеш тоҷикоботи мо рудаки ватани мо